ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созаин хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 22 сентябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомонӣ. дар имрӯза видео гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чӣ гап мезанем. велосипеди фурӯшӣ ҳастай, аппарати сетка бофак ҳастай, отоплени фурӯшӣ ҳастай, печкаи фурӯшӣ ҳастай, мошини Land Cruiser Prado ҳастай. бардуи азиз, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлов ва як хонаи арзони дигар ҳастай дар Россия. квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Хуҷанд. ва бардуи азиз, қизиқи видео ҳамие ки якомната квартира ҳастай 120 000 сомонӣ. бардуи гарибон шумо метавонед ки якомната квартираро 1 52 000 рублда бихарен ва квартираҳои кредит ҳам ҳастай. ними пулша метӣ, ними пулша мисол ҳар моҳ додан мегирӣ. барои ҳамун шербачҳои аддоналайкира биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. анака мерему сӯста. Ana Bobijон, لبای ماشینا رو دیده؟ ها دیدم. شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرگزاری کرده میشود. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف و عموما ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابیجان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا. بله هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می اومده. ана ки бачаи ачкидор навора сар мекунад бо диққат гӯш кунед. квартираҳои фурӯшии кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. дом 12 этажа мешавад, сохтмонаш рафтесай. як хонага 40 квадрата нархш 154 000 сомон, ду комната 50 квадрата нархш 195 000 сомон, ду комната 55 квадрата нархш 210 000 сомон, ду комната 60 квадрата нархш 255 000 сомон, се комната 70 квадрата нархш 270 000 сомон, нарх як квадратш $350. кредит як сола ҳай. 100 000 сомониша пешакӣ метиҳен, мондаги маблағро дар давоми сохтмон метиҳен. сохтмон як сол давом мекуна. номерои телефонаш ҳаст. бардуи азиз занг бизанем бигӯен ки номерои канали Сауду Тиҷа гирифтам. ҳамаша шумо да мефаҳмона ва нашод нархи наво арзон мекуна. бачаи ачкидор навора давом мета. агар хонада боши телевизора пасттар ки мегзарем ба қизиқи видео. бардуи азиз, велосипеди фурӯшӣ соли баромадаш 2023. соҳибаш мега ки ягон ҷош варид надора, ягон ҷо шикастагӣ нест. балонош нав панав будааст, скоросош кор мекардааст, састаяниш ҳамин нав пачка, ранги ҳамин магазин ворида. бардуи азиз, ира мегирӣ на газ мега, на бензин. адрес бардуи шаҳри Бохтар, яъне ки қирғани печинада будай, нарша гуфта ки 1000 сомонӣ бугӯ. беҳтарин нархе бовар кунед. 1000 сомон арзон камтар мекуна. вилояти Хатлон доставка доранд. номерои телефонаш бардуи азиз прамои ҳам занг бизанен кор мекуна, ватсап ҳам дорад. бардуи азизам, агар шумо замин, хона, квартира, ягон мошин, ягон мисол магазинча дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунед. мо барои харидорора чизе ки рӯӣ мекунем, мо рекламада тайёрем. ва дӯстони азиз, як компания беҳтарина гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. касе ки дар ана Федератсияи Россия қарор дорен. ана компания ки бузургӣ ва компания ки назараш мо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, ай ҷойгаҳи ховтон, бардуи азиз, мегирам ба сарҳади Қазоқистон. иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. мошиношон мошинои беҳтарине. бардуи азиз, мошинои баланди хушрӯ. дӯстони азиз, ин компания қариб 8 сола 10 сола таҷрибаи корӣ дорад.
корш бо сифате бардруи азиз ҳар рӯз қариб рез доранд. нарша гуфта ки 7500 рубл. ай ҳамада компания арзон 7500 рубл бардруи азиз. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали бачаи ачкидор гирифтам. касе ки ай шаҳри бохтар ё ноҳияи кушонёнем бардруи азиз 8 тона фақат сини телефон бигирен. бардруи азизи хонаи фасони хушедесен қарор дорад дар шаҳри бохтар ноҳияи кушониён тарафи бустонқалъа горгаз 5 сотиқ заминаи 5 дар хонаи калон кардагӣ бо бардруи азиз беғарзи 5 дар хонаи калон 2 хонаи аднаскадниам дора. ремонти хонаҳо миёна гуфтагиай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай. нархиш бардруи азиз 390 000 сомонӣ мега. 390 000 сом бардруи азиз. маълумотша дар бар экран навистагием, пули русчам навистагием ки мисол чанд қа мешава. номерои тоҷикистоншам ҳастай, номерои россияшда ватсап дора. бардруи азиз занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекунам. бардруи азиз ҳози як бародар гап мезанад, бо диққат гӯш кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Бито Техника. бародарони азиз, ин видео барои онҳое аст ки дар зери комментарияҳои мо менависанд ки дар мағозаи шумо кредит яъне насия ҳаст ё нест. бале бародарони азиз, дар мағозаи мо насия ҳаст. насияи мо бо бонкҳои Эсхата, Алиф ва Амонатбонк аст. ва бародарони азиз, мо ҳама намуд таҷҳизотҳои техникиро барои шумо пайдо карда метавонем ва шахсоне ки тарзи кредит гирифтанро намедонанд, мо ҳатман муроҷиат кунанд, мо ба онҳо мефаҳмонем. ва касоне ки корти салом доранд, мағозаи мо дар www.alifshop.tg бо номи Бито Техника аст. ё ба рақами 900 занг зада мағозаи моро пурсон мешаванд ва ҳама намуд олами техника, телевизор, холодильник, палисос, газплита, стиральная машина, кондисионер, тефал, утик ва молҳои дигарро бо тариқи кредит ва арзонтар харидорӣ менамоем. ва дӯстони азиз, агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайкотона фаромӯш накунед ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд, بدروین подписаться کنید. бардруи азиз, хаста набошед, лайкора фаромӯш накарда бошед. мегзарем ба эълони навбатӣ. 1001 майдачӯйда аппарати сетка бо фак истеҳсоли Россия сима сеткаи агарот мекардай. 4-5 намуд размер дора. нархш бардруи азиз 4500 сомонӣ. ана атаплени фурӯшия бардруи азиз чугунӣ састаяниш навай, нархи як хоначаш 35 сомонӣ. печкаи фурӯшӣ барои атаплени ба урусӣ катёлш меган. бардруи азиз ишам ай Россия овардагиай, нархиш 4500 сомон. ҳамаш бардруи азиз якҷоя дар ноҳияи восеъ қарор доранд. ана нархошона бардруи азиз хеле ки гуфтам бо дар бар экран нависагиам. номерои телефонаш бардруи азиз имо ватсап дорад, занг бизанем бигӯем ки номероро ай канали савдо теҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекунам. дӯстони азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. касе ки ай шаҳри Кӯлобем, бо диққат мара гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Нагорни Д, кӯчаи Сайфиддин Сангов. 5 сотиқ заминаи 3 дар хона ба калидорш кардагӣ, ба ният дар дарун шай. ремонти хонаҳо бардруи азиз, ремонти хишрӯи замонавӣ кардагӣ, оз мисол бо дар видео мебинед. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвозаи фасон задагиай. ошхона, чакдонхона, ҳоҷатхона доштай. нарша бардруи азизам 230 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. ва соҳиби хона гуфтагиай ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Кӯлоб ё ин ки шаҳри Душанбе боша. марҳамат бардруи азиз, занг бизанен ё 230 000 сомон бихарен ё алиш кунем ба квартира дар шаҳри Кӯлоб ё ин ки шаҳри Душанбе.
ای و چوچابخیا کوفی تال خبزه که با فکرم خوابت بردی سای مگذاریم با یک ماشینی فسون خشرو با دقت گوش کنین. برادر عزیز ماشینی فروشی لند کروزر پرادو بدای به حد ماشینای زورایده. سال برآمدش 2009 سوزشواریش دیزل موتورش 4 коробкаш механик ҳуҷҷатош 5 моҳи дига балонош навай. адрес бардро ноҳияи абдураҳмони ҷомида будай яъне ки пешина кӯйбеш нархиш 140,000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава ва алишам мешава ба квартира дар шаҳри душанбе болои сумметам. ҳамхелӣ гуфтагия бардрои азиз ана ланд крузер прадо 2009 сол 140,000 сомон дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. номерои телефонаш ватсап дора, занг зада маслиҳат кунед. бардрои азизам мегзарем ба 8 элони имрӯза бо диққат гӯш кунен як хонаи арзона айрасия гап мезанам. вар кози аруси наташам да бугум ҳози мехараша просто бардрои азиз иданирама удана метам шумо бихаренеш. бардрои азиз хонаи десен қарор дорад дар Россия Туловский област Каменский район ана село Язикова гуфтагиай 22 сотиқ заминаи ҳамагӣ 4 дар хона дора, 2 таш тайёрай, 2 таш нимтайёрай. Бания ҳоҷатхона дар дарун шай, овсвеч мега ҳастай ҳуҷатор 100% гирди хона се тарафш маҳкам кардагӣ. Хонара бардрои азиз барои худаш тайёр кардагӣ будай, просто срочни пулуш дар корай, барои ҳамӣ фурӯхтесай. Нарша гуфта ки 1,300,000 рубл бугу. цена бардрои азиз 1,300,000 рубл ба тоҷикӣ ҳисоб-китобиш кардем 147,420 сомонӣ мешава. бардрои азиз бо беғарзи хона бо ҳами ака як замини 47 сотиқа замини дига ҳам дора. мақсади хонара дора бо як ана замини 47 сотиқаи дигарам дора. номерои телефонаш ҳаст бардрои азиз маълумотша дар бар экран навистагием, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дидесен охина чӣ хел хонаҳои арзон мондесам. барои он бардрои азиз форатон ки айми канали ма хона замин квартира бихарен, каналда подписатсия кунед, уха вақтона намегира. бардрои азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Зафар Нозим. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 37 квадратни метр будай. дом навастройка квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагия ки хона дар шароити бениҳоят хуб қарор дора. нархиш 179,000 сомон. касе харидор бошен бо камтар арзон мекуна. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳаст. касе харидор бошен, числаи видеора нигоҳ кунен, барвақттар боша занг бизанен. бисёри бардро гуфтанд ки аз вилояти суғдам ягон квартира арзон бумонен. хотираам бардро, хотирааму суханошон марҳамат гӯш кунен. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров назди аэропорти Хуҷанд гуфтагиай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира гуфтагиай ки срочна хонаи фурӯшӣ дар райони Бобоҷон Ғафуров як хонага таъмири миёна овсвеч пастаяни ҳастай назди аэропорти Хуҷанда гуфтагиай. рақамҳо барои тамос ватсап 24 соат кор мекуна. нархиш 120,000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мешава. хай бардрои азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза гил дар болои бом видеои моши тамом. ҳамин як комментарий омада интересен шид бардрои азиз, хондамаш бовар ка мурдум ай хирсандирада. гап нест бардрои азиз ки мара иқа дастгирӣ мекунен, иқа лайк мемонен, иқа комментарий хушрӯ менависен. бардрои азиз, хай намисол бо хитон камкам бихонен, не ки ма остоста мехонам. навистае ки ма ҳами гапота ждат дорам. мада ҳичи дар кор нестай. ҳами гапот интересни ҳаст мега. чанд комментария ана нависондам мега хонен. дидена бардрои азиз, на сам дело хами иншолло ки кароли ютубем да 1 миллион подписчик мешава имрӯз бага. дӯстони азиз, нами бародарай мисол апа боша, хоҳар боша, мисол додар боша, ака боша, мега ки мада ҳичи дар кор нест, просто ҳами гапзанид мада маъқулай мега. зинда боши, не ки касе боши набоши. раҳмати калон.
раҳмат мегӯям хеле комментария хушу менависен лайк мемонем. бардруи азиз ҳаракат кинен, ҳамин лайк да пештон ай лайк як тини шуморо намегира, 50 дирами шуморо намегира, 1 сими шуморо намегира. ай лайк чанд қа метонен лайк бизанен, чанд қа метонен комментария бинависен. бардруи азиз ин меҳнати мо барои шумо бешухи хеле меҳната ҳар кас када наметона. хай мо сабр тоқат кардем ба гапои анафасони шумо, ба гапои яхел безеби шумо сабр тоқат кардем. иншоалло ба иҷоҳо расидем. бардруи азиз дар ҳаққи мо дар комментария дуогӯ бошем. бардруи азиз иншоалло ки ана пешравӣ ай пешай. ва дӯстони азиз аз куҷое ки замин хона квартира мисол чизе роӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, ҳаракат кардам мисол ана якта ба якта фаҳмондам, фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. аз куҷое ки бардруи азиз намондам бифаҳмем ки ай ҳамуҷоҳо мисол мада замин хона квартира роӣ накардесан, барои ҳаму қавақтона намегира подписатсияра биҷиқен, зангулачара бологӣ дамонен, видеоҳои ма шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Салом алейкум бародаро, апа ва хоҳарам, каме мардури телефони бахват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунем, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бирем бародаро, алиши болисум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо да сафка бесплатно, лабои 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро, да сафка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизане, видеои нав мекунем шумо дамия. Номеремон 97 89 18 бародаро, 300 сом мехари, 400 сом мехари, лобой хе телефона бародаро дорим. Лайкора бизане, видеои нав мекунем бародаро шумо дамия. Бародаро ки каде мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе, тоҷи қад бизанем бародаро, тоҷи қад бизанен, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакасмо телефон хариби бардар дар панаи худо боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.